Фаридун. Фаридун. Сафаров. Ёки М-Фавик. Чхе удобнее. МС не, М-Фавик. М-Фавик. О. Ага. Чи ба М? М. Ма. М-Фавик. Тамом, амиха. Пандемия хонашини чхе гузашт? Рости гап мо аму вақти карантинда наштем. Буро омадем, клип кардем, ҳаракат кардем. Гуфтем амихе бишинем яке рафтаву рафтан мегира, амихе мемонем. Ки мо буро омадем соғ саломат аҷои буд, ягон хештавор на наздико ягон кас, ягон чи нашад. Маска қатине ки будем фақат. Аҳа. Антисептикам буд. Буд. Қоидавора риоя кардем. Конечно. Не ки хай буро омадем гаштем. Барои карантин эълон кардагӣ набудам. Аҳа. Яду ролик дори хонадам батл мекунем, батли аҷоиб не ки фармоиш хати. Аҳо. Идея кия вай? Вай идея мо рости гап дидем дига давлато кадан, аввал Америка сар кард. Баъди ваё яке Россияда омад, бадхи монда меояд ки ҳам хеле омадан мегира. Баъд Омонҷонс як бародара авай занг зад гуфт биё хай биё хумон кунем. Боз гуфт ҳеч кана кадай дами Тоҷикистон биё якм хумон кунем. Гуфтам майли ки результати хуб дода эфир 1500 кас буд. Прямой эфир да. Прямой эфир да. Пешаки ягон реклама кардем ё ки? Реклама аҷоибот кардем. Мо ҳами 2 рӯз монданаш да ҳама ҷода мақсад гуфтем бинен зур мешава. Зур гузашт. Я сурат дори ози нишон метам баъд яд савол дорам барои ҳамин сурат. Хитиш кардам ҷе. Чӣ бар умуман реперо сурати нашара нағз мебинанд? Сурати нашара? Шояд ҳамин Снупдога тамошо мекунанд, ҳамун дар прямой эфириш, дар любой чизиш, дар барак шаста мезанад. Шояд барои ҳама бошад ки ман кепкара як бародар гирифтагим ростига дар сар монду маъқул шид. Кепка маъқул шид ё сурат? Ҳамун рӯи хотири сураташ. Умуман барои чӣ реперо да маъқулаям хеле суратҳо? И барои худшона болотар ҳис мекунанд ё ки не вай ӯ ягон ҷои боло нишонтӣ нестая. Мисол хай шояд ҳамон барг маъқулшон шидай. Канада барги ангурай хай дигай ия фарқи зур мекунад ку. Худат чӣ фикр дорӣ дар бораи наша? Дар бораи наша? Рости гап ман дар фарқ надора касе чӣ кори мекуна. Бигзор бизанам ба ҳамун кори хичон бошанд. Фарқ надора мада. Ман худам истифода намебарам. Инстаграмда чӣ ба публикатсиёт камай? Вақтҳои охир ман бисёр доштам. Лента вақтҳои охир мақсад мегӯм дига ҳар чиз на партом, ами суратҳои соз партом, ами дар ягон ҷо бишинам биган мисол реперай соз хе қабул кунанд. Наган ки эй фалони реперай ё ки ба чилик нишон битан. Чизои соз мепартон, чизои хуб мепартон, качествои соз ки мисол хуб қабул кунанд. Хе ҳар чиз дарав сиёмка карда партофтан хуб нест. Аввал не ки ман мекардам, бисёр мекардам. Чӣ менавиштанд комментарияда? Комментарияда рости гап агар намиёзи чизи амри маъруф парто хетеро менависанд, гапи даркоришам менависанд. Эй брат чун чӣ ку мисол ҳастам бадам менависанд, хубшам аст. Мада бисёр хубшам менависанд, бадошам аст. Батлҳои худата тамошо кардам. Гапҳои аҷоиб мезанӣ. Хитсин маънош чие? Хитсин. Мақсад хит кардӣ? Мисол ягон гапи чот ки мезанам ки ҳамун ҳариф хит накуна, мегӯм хитсин. Мисолам хеле маргунов хитсин. И гапи хитсин? И гапи хитсин намедонам. Мисол як вақт рифма ҳами витсин буд, ма гирифтам хитсинш кардам. Витсин чие? Витсин? Чиз актёрай ку Маргунов, Витсин Никулин, Шурик. Бо ягон калимаи дига ҳам ҳастам хеле. Чи ҳам хеле хитсин? Ранги ҳами. Баъди и чихе мисол? Ина бо монанди ҳами ягон калимаи дига ҳам ҳастанд? Шуран, мисол мо истифода мебарем, хедаёд монаместа, то шумо наген маънош чие ё ки чихе пайдо шидай, хедаёд монаместа, бисёр калимаи хеле интересни аст. Пешай ҳами барнома чӣ рӯй кардӣ? Текст рӯй кардӣ ки дар бораи худтай? Ҳамаш дар бораи худ. Ҳама дар бораи худат. Уҷадан навиштаги шоир, блогер, репер. Ами барнома дар поён дар номта бинависем чӣ бинависем? Мисол репер бинависем барои ки ман ози блогериро бас кардагиам. Ӯ хеле пеш буд ки ман ӯ текста пур кардагӣ будам барои Википедия.
ана баъд авай монда буд ма гуфтам яке маълумот дар кор томеша гирифтум копировать кардам рӯйтон кардам. Хай оли дар бораи блогерӣ бо камтар пас суҳбат мекунем. Сериали Мирзо. Ту худ тамошо кардагӣ ин сериала? Ман ҷои хема рости гап тамошо мекунам барое ки ҷада кам шӯхиҳои чот ки мекунам мегӯм чӣ хел гузашта боша ба комментоша мехонам. Ҳиссиёт чӣ хелай? ҳиссиёт созай барое ки барои пешрафти ма бениҳоят бисёр шид ки баъд ма бе ғарзи актёрӣ мухлисое ки пайдо шидан дар актёрӣ ма ва ёро бо нишон додам ки бародаро ма пешакӣ репер будам. Хулас бо ма хеле талант ҳам дорам. Фахр. Конечно, бисёр одамое буданд ки тамошо мекарданд ва дара ҳам мешинохтанд, мегуфтанд зурай. Барои мо кино сценария ки менавист шумода? Сценария надошу кино. Камтаракша нақл ки ина омадем, чӣ хеле ки мо омадем площадкада пешай ба навор гирифтан маслиҳат мекунем ё ки чӣ хел мешавад? Хулас хеле шидагиай сценарияш чӣ хеле меояд. Акай доди худо менависанд ки мерем махача мезананд. Махач як бародаре ки дар кино яке ай беҳтарин бозингаро буд. Сарава бахшиш Сарава доди худо ин рептиҷира калонаш. Баъд ами кинодам мумкин ами кино ам аявай бошад. Ҳамхест? Кино аявай. Рафтем баъд мо актёро ҳамаш дар як группа чӣ доштем дар Viber. Баъд менависад ки мисол махача мезананд. Уже як ами чизаш мезананд. Сценария нест ки ура чӣ хел мезананд. Мисол махача мебаранд. Ам хеле темачако мешид. Ба ма бародарам махач мешидем. Ама фикр мекардем ки чӣ бигем гапи шӯхӣ. Мисол лозим мардумда ами чизи шӯх дар корай. Гапои чотки ки шӯхӣ бошанд. Ам хеле гапо мо фикр мекардем мерафтем. Ба ам як ҷои қизиқиш меомад кино 20 минут 25 минут тамом мешид. Ки мардум жидат кунад. Бу дигаша. Дига серияша. Яъне худтон меомаден ҷошта ягон чиз ташкил мекарден менавистен ё ки наменавистен? Наменавистем. Уҷора акай доди худо менавист ки ҳамхе склеча тайёр мекард. Мо хумосша пир мекардем. Дара рафтесем ягон ҷои соза кадрай хай рафтем сиёнкаш мекунем. Сиёнка мекардем. Зур. Ягон маблағам дошт ё не? Дошт. Шумо да чанд сомӣ медоданд? Мешид вақте мешид ки мисол акай доди худо 1000 сомонӣ медод. Мо моҳошда 2 серия мебировардем я хел вақт 3 серия мебировардем. уқа коре набуд. Мисол мерафтем хумон фристайлиш мекардем гапомона мисол яхе ҷоша ана баъд 1000 сом медод. яхе вақт моҳе мешид ки намедод. бо хай проблемо ягон чи дава ёрдам мекард. баъд ами хе рафтем майда. Чӣ бад дами сериали шумо фақат бачаҳои реперо буданд, дига ягон кас сафари намекунед? Имконият бо реперо бисёр буд охи сиёмка куниш. Ай сабабе ки меомадан рептиҷида мода одам дар кор буд ягон ча мақсад сиёмка кунем ягон ролда сиёмкаш мекардем яке нақши асосида мерафта у даст мекашид мо ура мекиштем да кино. роҳи осон ай кино баровардан ами буд ки мура бо бикишем. мо чанд актёра киштагем да кино. бисёр ша. Ой чӣ намегуфтанд? Не охи. Мегуфтанд мо намием, мегуфтем хай биё бикишем. ма як охи мекиштемеш. дар як навор ба фикрам интервю буд, намедонам ба шӯхӣ гуфтӣ ё ки барое ки ту бисёр одами шӯх ҳастӣ. Гуфта будӣ ки ребатли худат ай пушти мактаб саршидагӣ. Ҳамхест? Мактабе ки худат хондагӣ. Мактабе ки ман худам хондагим ҳавай. Ребатл чӣ хел мисол? Дар онҷа ма батл мекардам. Дар пушти мактаб қатъи синфо ребатл мекардем. Ҳамхе буда? Аммо батл ай батле ки ози шумо да кафеҳо мекунед чӣ фарқе дорад? Уҷа да мо гапҳоеро мезадем ки дар кафеҳо агар гапҳоро бафаҳманд соҳиби кафе мезанад сир мекунад. қатъи весамо одамо мо гапҳои безеби бемаънӣ. у вақт ман кӯдак будам, мақсад кӯдак будам. як реп хонда будем дар онҷа яке бисёран реперо ки шу мехай батл биё батл кунем батл хайба мерафтем. як рӯз тайёрӣ медидем чизе метонистем шав менавистем бо маълим буд мистер Оливер англисӣ дарс медод забони англисӣ ана ҳавая судия мемондем хит кунед маълим хай баъд гапҳои ҳамун чизомона мезадем. хулас ҳамун мактаб да касе ки хича батлер мегирифт қатъи ма меомад батл мекард. мебуриди фақат? Конечно, ничерам дорум якта. Хай чӣ дуро бугум?
яд калимаша метони гуфта ози чӣ гапо калима бисёр гапо буд хай гудиш бимонен и хеле буд ма ози сар метам услуби зверма касе да маъқул нашид бия бихрама бо гапои безе бисёр доштам и ҳама гапои ҳақоратӣ ки иёра да уҷамо намегуфтем баъд хулас кӯдаки беақл будем оста баъд фаҳмидем ки ҳамиё дар кор нестай бисёрша доди худо мегуфт ки цензурара аҳамият метиҳем касе гапи ҳақорат мегуфт як баллаш кам мешид баъде ки судия балл мемонд хулас ҳамихе одат кардем агар акай доди худо ҳамин батлора ташкил намекарда цензура намемонд оли мумкин ҳар якташ мазафак дига гапои безе озирам доди худо южа ози чанд ҷо ташкил кунандаҳои батл бисёранд майдонаи батл бисёрае бо як чизи дига ами репиро умуман аму чизе ки да батл меган аму ростае аму чуна таъриф мекунану май хеле ана и гаптонда чихема ҷавоб тиҳам яхе одаме ки рифмара мебанда айҳудаи аму кор намеброя мисол як гапое мезана ки охи я шапалоқат бизанам берин ай батл меембири мардак бури ма гуфтагиам гапота менависӣ ба ҳаму чизе бинавис ки айҳудаш меброй мисол ма ҳаму айҳудаи корам биром ҳамура ма мақсад мегум ки о ма айҳудаи корам мебиром метавонам ки озод ба дили пӯ рифмаш кунам намегум ма ҳамата гаррени мекунам кадомит гап занен рифма мекунам челесид меғалта мисол ҳами хеле гапо ё ки ҳақоратҳои безе баъди батл ягон рафти пеш ягон касқатишон ҳамсӯҳбат шидӣ барои ҳамин барои ҳамин гапо ҷавоб додани гапош барои ҳастанд саперникое буданд ки мақсад гапое мезаданд мақсад и реп як чизе ҳасте ки полни дигай дар ҳаёти ма вапше алоҳидай хонаводам дигай мақсад ма М-Фавикм дар дарини реп дар ҳаёти фаридун не ки ҳастай реперое ки беақлан ҳам фаридуна мерасанд ба гапошон ҳам хонаводаи фаридуна мерасанд ҳам М-Фавик ҳам чизе ки дар хатогӣ кардагия дами карьераи репеш ваям сахт мерасад беҳад сахт мераса конечно хай беақлиш пурай баъд намешава ягон чизиш бугӯй уҷа буромадӣ бояд дили гирда дошта бошӣ баъд худиш пишаймон мешава ягон вақт не пишаймон мешава аммо калимое ки дар батл истифода мебарен ай куҷо ҷамъ мешава менависем фикр мекунем мисол никиш чизе боша никишда як ала қофияҳора туғрӣ мекунем баъд ягон зазорое кардагие ки дар дарини ҳамун чи хатогиҳое кардагие ҳаваёра мегирем ягон хе қофиябандӣ мекунем бо ягон хе панчлайнои шӯхиш мекунем ма ҳаракат мекунем ки ҳариф ма ба шӯхӣ бибирам мисол шӯхӣ кунам гапон беҳад бисёр ҷозкиянд ай сабабе ки ҳамин лицом хандоварӣ метава мардум кайф мекунанд аму гапои ҷозкира ма агане безе падават кардагием дам ҷо ҳама хандидестанд дамш мегиранд ҳариф худиш хид намекунад ки ма ура чӣ гуфтаистам тайёрита дар тоқагӣ бихон соят факют нишон мета барои ҳамин озод ба дили пур мегум мепария та и ҳамун кӯдаки ки тамошо кард мутфилми аладдинаву рафт чойникшакӣ ира да кӯдакиш дындын попо бурдагия чоришакӣ масалан худут барои бақувват шидан ягон кори дига ҳам мекунӣ ё китоб мехонӣ ё ки ягон пешакӣ тайёрии чӣ хел ҳамин калимота бақувват мекунӣ барои ҳамин луғавӣ бисёр шидан гапҳо бисёр шидан китоб мехонам китоб падарам мехона бисёр китобо 4 дарвеш ҳам хеле китобо мехона марам кам мехонам кӯшиш мекунӣ ки адабӣ шава не реп да адабӣ бояд нашава реп да кӯчагӣ бояд шава не охи репае реп чӣ ба озира батлда тамошобин камай батлерои хуб намеброянд батлерои хуб намеброянд ҳамаш ози барои хучона ма ози батл охирон батл ма бой додагиам мисол ма мехоҳам батл кунам ма визов партофтаму ҳариф мақсад қабул накард гуфоли мақсад қабул мекунам хеле нахостам батл биром нишон битам ози ту дар назар дорӣ 2019 финала бой додӣ не ба финал амиди қадами дига монда буд ки бой додам аҳа фаҳмо фақат барои ҳамин одам камае барои ки як сол пеш ози батлеро акай доди худо ҳам як хелешон кард ки мақсад барои ҳар як батл биромадани батлер сум организоват кард маблағ ҷудо кард мисол
ишда 5000, ушда 4000, ушда 10000, дигар ва ё бепул намеброянд ва ё пул мехоҳанд. Аҳозӣ боша, нестай одаме ки ӯра сум бита. Баъд ва ё намеброянд хеле нести нобуд мешаванд. Худат ба сум мебромадӣ? Ман не. Бесум. Ягон рекламам набуд? Реклама чӣ хеле? Масалан, ман мебиём пешут, мегум футболкаи мара пӯш, ам хеле сум метмута, буро батл кун. Набуд? Не, хеле чизо набуданд. Набуд. Ай батл ягон фоида нест. Ай батл фоида аст, ба шарте ки бирай мақсад нами чизои батлерое ки батли сол ташкил мекунанд, агар зада бирай то ахир ша, мақсад фоида аст. На мушоира фристайл батлодан фоида буд. Уҷа ба сум буд? Уҷа ба сум буд, 3 нафара мезади 1000 сомон. Ки тема медодан камтарак. 3 нафар як рӯз, да? Худат да чӣ осонтара, мушоира ё ки батл? Ма да фристайл осонай. Фристайл да чӣ қимтар нестай? Ту бояд амуҷош да фристайл медоне бовар кунеда чиво словарни запас беҳад бисёр шидагиай. Вақте ки минуса мемонанд, ман минуса камтара гӯш мекунам. Вақте ки ҳариф мара ягон чӣ мегам, уже ай сари либосиш сар кадаги то 9913 гапҳое да сарам то мехӯрам, мезанамаш, баъд доваро кайф мекунам. Ба фикри ту батли беҳтарини худат кадом буд? Батли беҳтаринам? Худата маъқул шидагӣ? Ман қатъи эмигрант, далтрон, баъд қатъи толик, якта ноаён меганша, ай никиш толик буд, ноаён када буд никша, ноаён шуд. Авай қатъи ҳамаям батлое ма бирида маъқулай, ма боидодагиҳо ма маъқулай. Мисол ман меҳнат мекунам, мешинам текст менависам, ма дига чижда дорам ки хай мерам бой метам, баъд дига чӣ кор мекунӣ хай? Худат тамошо мекунӣ батлота? Конечно, ма бисёр тамошо мекунам. Ки ҷош да чӣ кор кардам, мардум да чӣ гап маъқул шид, хулоса карданда. Ози ягон батл ай пеш аст? бовар ки ма ба 3 ҳариф ма батл да ма пешакӣ навистам, ай сабабе ки ӯ ба қувватан визашон партофтам, яхелча дур омадам навистам, гуфтам биё батл кунем. Навистан ки гуфтан ки не, ма текстҳо бисёр дорам ба ҷоли истодагиам. Ҳамин саперник якам касе мешава, мебезмаш. Яъне мебуриш? Ёки мебезидани мақсад ба хок яксон. Ба хок яксон. Хеле. Да батлот бисёр шӯхӣ мекунӣ. Ман озирам кам-кам да ёдам меояд, хандам меояд барои ки тамошо кардам. Хошод ранги Чарли Чапи, ты да просто бруд намераса. Походкад ранги Дехтарой, ты да просто груд намераса. Эо пири колбаса, фактот беад бисёрай, эмигрант ранги кирпичой тай будкай тестайорай. Ай куҷо стила ёфтӣ? Стила? Стила? Намедонам ки ин табиатанам хеле. Табиатан. шӯхӣ мекунам қатъи ҷуроҳом яке як гарм бишам ко ами круг даштагем яке ба мо ҳадди имконе ки мақсад ай давраи ами одамгарӣ берене иша шӯхӣ мекунам ё круг механда иша мисол уша ба бародарое ки қатъи мешинам ҳамаш хеле бачаҳои юморшон зурай. Рептиҷе чӣ хел фаҳмидӣ дар бораи рептиҷе? вақте ки батл мекардам чӣ хеле ки пешакӣ гуфтам батл мекардам дар мо мактаб баъд як бародарам Файзлош меган гуфт ки батл ташкил кардиам лига батл 17-18 мақсад 100 чанд нафар одам дар кор будай соли 2017-18 ай сабабе ки 128 нафар буд бисёр будан одам дар кор будай мақсад авайда гуфт биё номнависид кунем мақсади қадар мерави батл мекунӣ биё да ҳамиҷа батл кун гуфтам майли гап нестай ба номнависӣ кардем хай баъд аму хеле ва рафтум батл кардам хулас то 1/8 финал рафтем 128 нафар буд ва ё паридан то 1/8 финал рафтем доди худо батла маҳкам кард победитель 12000 сомон мебирид нарафтам маҳкам шид короче амучен қатъи доди худо шинос шидем учен мара доди худо как батлер мешнохт баъд яке кинои мирзо буромад баъд ман навистамша ман доштам номероша навистамш гуфтам ака бениҳоят ай дасти ман актёрӣ меброя биёй ман бозӣ кунам дар онҷа гуфт ку биё ба хай хестам рафтам хулас ба ҳам хед рафтан гирифт
ки баъд як рӯз дар батл мушоира ташкил карданд. баъди батл гуфтан касе мехоҳад броя саҳнара гарм кунад, мушоираши ду ба ду. ба мо ҳамҷо биромадем мушоира нашон додум, фристайл. як намуд зуре гузашт ки ҳамҷо ҳама дам гирифтанд. Аяму батли касе буд ки мақсад ай ура зури баъд гузашт ҳамун рӯз ҳамҷо. баъд хулас ҳамхе маъқул шид мардум да фристайло. Чӣ бар рэперо бисёриш ҳамаш не мумкин бисёриш ози блогер шидаган. рафтан ёфтан роҳи осони сумкоркунира одаморо камтарак мисол бишносанд, блогер мешаванд. И на танҳо дар Тоҷикистон ай дар Россиярам ҳам хеле ҳам Моргенштейн, ҳам блогер ай, ҳам рэпер ай. Худ да маъқул ай Моргенштейн. Ки Моргенштейн ростиш ҳо зур ай. Фаҳмо. Ту чӣ ба гузашти блогерида? Намедонам, надам ҳамин чӣ хеле шид. Он вақти кинои Мирзо ростиш як канал кушодум, медонед чӣ мепартофтум? Сабти кинои Мирзора рафтестай мисол ҳаму сиёнка мекардем, мо дар ҳамин ҷое мепартофтум, просмотрои соз медод. Хай 20,000 медод. Инстаграмда? Не, ютубда. Ютуб кушодем. баъд ҳамихи оста гуфтум бе ягон контент фикр кунам. Контент кардам, соз қабул кардам мардам. Рэп ма мепартофтум ҳамин хеле. баъд бас кардам. Ози бас кардагӣ. Камтар пас барои ирам бояд ду савол мешавад. Рептиҷеда ягон проект ҳастай ки худат иштирок накарда бошӣ? ба фикри ман ҳамаш даст, не? Ҳамаш даст. Пешай ҳами сабт вақте ки ма навиштам та якум бор чӣ ба бе ягон савол гуфти гап нестай ма мебиём мекунем. Ма ростиш қати бародарам Аюб тамошо мекунем шуморо, бисёр чизотона маъқулай. баъд ма додихдорам гуфтагӣ будум акай додихдора ки мехоҳам дар ҳамин ҷа мақсад коре кунам ки ҳами Iron King да ма интервью гирам. бовар кунед як ҳафта монданашам гуфта будам ки яке шумо худтон навистен. ма ӯ рӯз ҳамун рӯзи хирсандӣ ма чӣ ҷурае ки доштам мисол дар боратон гап мезадам. ма чанд ҷода гуфтам хулосаам мехоҳам ҳаваёда ма галасаҳои рӯи кардагӣ хирсандӣ ма баён кардагим ки ништияк хай чотки чизере ки бихоҳӣ бо отказ кунӣ бугӯй ки шумо киен мисол ман намедонам ӯ чия чӣ дар кораям хеле га вақте ки ман медонам бо отказ дабрам. одам ам хел ака не дига намерам тамома ака додихдо худаш гуфт ки мисол ҳар ҷода чиз накар хта пайдо накар ҳар ҷода мисол барномаҳода иштирок накар ам хеле гуфтан. агар не хеле осон розӣ мешавӣ хеле барои иштирок кардан бе ягон мушкилӣ мисол чӣ ҳолада ягон ҳолате ки канал файрод мекунанд ку мебинам чӣ хеле вазъияти каналеш чӣ хеле хай будан каналое ки якум кушоданшон да мисол ма будам бисёр чизо мешаванд ака ҳозир дига гуфти гапо тилло шидаанд дар корай камёб шидаанд дар корай сар мешаванд дар дили халқ ҳам мезанӣ баъд бисёри баъд ҳами буромадӣ ки ҷое бидроям ти безор мешавам. ягон репи барои фахр дорӣ худат? фахр ба наздикӣ мешавам. То ҳозира нест? То ҳозира нест. ғамдеграм чӣ? махма мекушам медонӣ ку ман метонам ман маҷбур шудам ки гапҳоро бугам. 70% реперозинам хеле мехонам. хай чӣ арӯсат рафт бояд ҳамсоята ҳамсояш ҷияни ҳамсоята беладим чаша краскаш бояд ама фаҳмам ин реп нест брат шумо нахонен реп нагени қаҳар чи арӯси пацан рафт пацан хар шидо видида да тори бит ноли шалам арӯсат рафт па гашта репер наша бачам. ғамдеграунд и ҳамон ҳақиқатҳое ки будан ма ҳаваёра гуфтам ки накунем ки фахр кунем ӯ хайре ай пишти ҳамин мо фахр кунем шумо нахонем ӯ хеле як ҷода бишнем биган ки бародар тирам ам хеле ё ки ӯ хеле нестӣ. мақсади асосии клип да чие? мақсади асосии клип да ҳавае ки мисол ҳам хеле реперое ки мехонанд додувой мекунанд
ава я бибинана дига стила бақапан аму хели бихонан стилшон чие ура стилшон чумохи ами дерен я бахлашка да присанг ам хели вағовақ о лирик нестан разы о лирик нестан о ғамзада мегем ура ами мардам то ҳол я хато фаҳмидагиян ғамзада о лирика лирик мисол чизе мехони ором бихон дод зада нахон ами ором ам хеле плавна бихон ё ки мехони ҳаму гапота хушрӯ бизан дод назан ва ас накун ва я хеле хафа мешава ранги духтарако ама одам дахл дора значи дами хидат мекаши охи я хеле бихон ки пага мисол бача тамошо мекуна бага хайс ҳоз бага ки охи ки бу дадат да бораи духтай қавас мекади айба намедони да пешочан охи трам дори яд клипи ки ошиқиян не ошиқиян анам хеле бихонан тури ай ман мегум ку ошиқи ай у фарқиш бисёр ай унаму ини мара гӯш ка аму репи мара гӯш ка ягон ҷош дами овози баланд фаҳмиди динамика зиқ шид ку аму калонкаҳо зиқ шид бикшиш дига гӯш нака фаҳмо ами сабаби асосӣ бихонену гиря накунед мисол ранги абада бихонанд ранги ба84 ранги элм бо кия даиҷа мисол айзик ина ё мехонанд соз мехонанд шон баъзе трекош аҷоиботи бадай ки таъсирбахшанд мисолам хеле оромона бихонанд гапҳои соз бизананд беҳтарин мешава ки мисол ами акора гӯш кунанд мисли аваё бихонанд баъд чӣ бар реперо дар бораи студентишон ягон реп намехонанд фақат дар бораи мактаб хондагияи акбари солеҳ майлаш худат чӣ ба нахондагӣ ман студент нестам ягон ҷода нахондай не чӣ ба хелиши намедонам намехоҳам оли вақт чӣ биё мехонам то 35 солагия вақтиш аст не баъди 35 аст 33 солаги ҳамон курсот 18-19 сола як кишид ба мехонем барои студентон барои студентон мақсад ман дар онҷа бошам бихонам ман вақте ки студент бошам дарди студента медонам хай медонам ки хай як хелеш бародар ролтон мезанам дар бораи ҳаваи аму акбари солерам ам хеле хондагия мисол ролтонам хеле тема хондагия боши бо ягон чизи дигарам фикр да меоя ихе ман студент нестам наметавонам ки бихонам дар бораи студентҳо мумкин ба наздикӣ қадам бимонему ба сар кунем дар як навори дигар ба фикрам мусоҳиба буд мушоира не интервю интервю мусоҳиба ту мегӯӣ ки реперо ай пушти нашаву арақ чона пас мезананд худат чӣ хел мубориза мебарӣ ба зидамиё ман як реп тайёр кардагим қатъи манталиано насиб тайёрай клипшам тайёрай мо ами ҳафта жда дорем ҳар ҳафта яктае клип бирорем ки иш аиш фарқ кна ё ки 10 рӯз паси ам хеле бирорем ма гуфтагим ки короче ин репамо мегзаронем через мяса рубка бисёри реперимона кайф труб кард мақсад ами ай пишти кайф шидан бисёрш аксарияташ реперои популярни будан зур будан нест чидан худат чӣ хел мубориза мебарӣ ман истифода намебарам амора дида аваёра дида мисол ваё реперан хак мезананд намезананд кори хичоная ма кордоршон нестам мезананд намезананд не ки соҳаи репа ки қапиди пеш бубару мухлис мехоҳад тара бубинад туда чунки ҷо дам гирифтасти мухлис места тара нигоҳ карда ҷота алишка короче ба ба фикрата чӣ ба кайф боло мегира ами ҳамаш хай намедонам шояд популярни мешаванд баъд мехоҳанд бизананд ами хеле дам бигиранд дига фикр мекунанд ай боло амара нигоҳ доранд ами хеле хеле фикр нест ки ами ҷурои безеб дора рафиқош фарёд мекунанд и ҳам хеле барое ки фарёд мекунанд ягон ташкили одам ай худаш вобаста мисол рафиқат мезана аҷоибот бизана дам бигира баъдтарам бояд бирай бизани ами реперое ки дар клипошон мошинои хушрӯ ба зебу ҷои хеле зур даштагиам
но ай тарафи дига бигири аму ҳама чиз аявай неста и мумкин аму чизора дар зиндагиш дарёфт накуна. Ту чӣ фикр дорӣ дар бораи ами хеле рэперо? мисол рэперда дар кор мешава калиамбар треки ягон хе чизе дора ки аму сфераи аму клипда калиамбар дар корае. Ака ҳар кас да муяссар намегарда ки калиамбара бинависа мо ҳам хеле клип дорем сиёмка мекунем ки дар реклама мешава розӣ шаванд. баъзеёш кадомеш ки дар онҷа сиёмка кардагиай значит вая реклама кардагиай. Иш майли розиюм, лекин ӯ мега ки и аймай, инаи мошина аймай, инаи духтаро гирди мада ҳамаш айман, ма чӣ хеле форамам хеле ӯ хеле. Аммо да ту чӣ фикр дорӣ дар бораи ами чизо, дар бораи ами рэперо? хай вай рэперам ранги актёрае ки медроя нақша бозӣ мекуна, ам ролша бозӣ мекуна, ролеш ки бучид бо мерава ягон роли дигара бозӣ мекуна. хит карден мисол ина и ролда пацан роли боя нишон мета, роли дигада пацан роли ҳаётира нишон мета, роли дигашда зиндагиша нишон мета камбудӣ, мисол ягон чӣ надора, ами хеле тема. ана ӯ одамое ки мегам ман ҳичи надорам, ам хеле хондаиса дар қафош мошин шай, ана ӯ дигага. Дар як навор дига мегӯм ки ман кӯшиш мекунам ки ранги рэперои пеш саҳми худро дар рэп гузорам. Кадом рэпероро дар назар дорӣ? мисол баха 84 мастер исмаил абада бо киёан эсуэр майлаш ами рэперое ки худат номбар кардӣ ё рэперои пешам? я ду поколени пешай. Ами поколени пешай шумода аста ягон рэпере ки худат мегӯ ки гап нест, зур мехонад. зур мехондагиё бисёранд, беҳад бисёранд. мисол зур мехонанд, бо пайдо мешава ки айваёра зур бихона, бо ҷои но зур мехондагиёшам мегиранд. ай сабабе ки дига пухчон ҳаракат намекунанд, пеш намераванд. кайф. Кайф. Хитсам. Хитсам. Ту чӣ фикр дорӣ? Рэп оянда дорад дар Тоҷикистон? Дора. Ай я дусета аргумент номбар мекардӣ? чизое кадан дар корае ки мардум да маҳқул шава, гӯш кунанд, фикр мекунам дора чизере ки ҳаракат кунӣ да болош, ӯ ҳама вақт я рӯз на я рӯз нишон мета ки о ти қадар ҳаракатат бефоида набудай. Ақаллан ду блогера, ду рэпера метавонӣ номбар кунӣ ки ами соҳада то охира рафтан зиндагишон соз шидагӣ? то охира рафтан зиндагишон соз шидагӣ ай пишти рэп. мисол вақте ки рэп намехондан ҳеҷ ка буданам хеле мисол шумо гуфтани. Мисол зиндагишон пеш мерава ҳисоби ина пештарак гап зада будем. Рэперо бисёриш блогер мешаванд. Барои чӣ блогер мешаванд? Хай якумш сум. Што? Яъне сум зиндагишон пеш мерава. Ҳастаи рэперое ки бе ягон соҳаи дига ами рэп да пеш мераванд, зиндагишон созай. Я ду кас. мисол беғарзи рэп ӯ мардако бо кор мекунанд, як ҷо ним ҷо кор мекунанд, ай дига ҷонамдахо доранд, ихе гуфта наметавонам ки фалони чиста ай пишти ҳамаи рэп соҳиби ҳама чӣ шид, ихе гуфта намешавад. Яъне намешиноси ягон рэпера ҳам хел даи соҳа худшона бақувват кардагиям. бисёранд мегум куне ки намедонӣ ки аниқ аз пишти ҳамаи рэп бошанд. мегум ку аз ҳар ҷо дахо доранд. Худут ба ғажи рэп ягон соҳаи нағзмидагӣ дорӣ? соҳаи нағзмидагӣ рэп не. рэп аз ай нуқтаи назари худат барои ту чие? ман рэпам мехоҳам ки бифаҳмонам, барои одамое ки намефаҳмидагӣ да бифаҳмонам ки мисол рэпай чӣ хел мақсад ман қофия мебандам, чӣ хел ман эҷод мекунам, чӣ хел нишон метам, чӣ хел дар саҳнаҳо баромад мекунам, ҳамия мехоҳам ки мардум бибинанд бигӯянд рэпай. кае ки ҳами илҳомшон бимра, як хел рэпер бас мекуна, бо сар мекуна. Бо сар мекуна. рэп намешава одаме ки дами уже таркибиш мондагие дар хунаш аст ку
ами ягон мусиқиро бишнава, агар яке сараш ҷунбиданда медуре, ягон чӣ мехона, бас карда намешава, фикр мекунам репа. Одаме ки завқ дора. Одаме ки бас мекуна барои чӣ ба фикритон? Одаме ки бас мекуна, бо сар мекуна, бас мекуна, сар мекуна, ӯ реба ӯро прохадной двор шидаге меброя. Хайм. Репери ҳақиқӣ нест, ё? Бале. Сум. Клипи айҳама қимат кадомиш буд? Хоҳ бовар кунен, хоҳ бовар накунен, озирашда мо он қадар клипе кардагем, мумкин раҳпулӣ карда бошем. Раҳпулӣ тамом. Камерачие ки ҳастанд, акай Ҷамшед, Мага, аю бародарам ки ӯ фикроша мақсад чиз мекуна, сценариёро соз мекунанд, нами 4 нафаре ки ҳастем. Мо ҳаму трека мерам мехонам. Трека сумоша акай доди хидометия да HM. Гуфтагия ки чӣ репета мехонӣ, ма дастгирид мекунам ки тиқе ба завқ қапида боши и репа, ихе ояндара фикр кардасти ки мешава ягон чӣ, ма ҳамаша ӯа дастгирӣ мекунам. И камерачие ки мо командаем меброем, рости гап ягон сомон расход намекунем, беғарзи раҳпулӣ. Ман мешинам, текста менависам, худам менависам, мусиқиш мекунам, битмейкер дорам 2 нафар. Яъне ки бит, крип. Битома мегум ки ҳам хеле бит кунем бародаро, битома мекунан. Битом қатъи ҳам контракт бастагем ки дар оянда ҳамаш хуб мешава, боварӣ дорем ки насиб оли пайдо меша ягон спонсоре ки мега мо дастгирид мекунем додар, мисол ягон чизи моро реклама ки ё ки просто мо дастгирид мекунем, ти нами соҳара қапидагӣ хушрӯтар бобари, хушрӯ чизои соз кардаам бигӣ. Гуфтагиим шон ваъдашон додагиам, насиб мо аки орзу кардем, мумкин шавад, шояд мо не ки ҳаракат мекунем ки шава. Гуфтагиим битмейкера ки ҳама чиз хуб мешава, ба командамам айма боварӣ дора. Пешравимона кардан мегирем, рости гап ма ози ягон сомон беғарзи раҳпулӣ рафтану омаданам. Доди худо чанд сум метия студияда? 100 сомон сари ҳар як трек. Хайна блогер будӣ. Ба фикрам уҷада кам-кам сум меомад, не? Нормально меомад. Нормально меомад? Конечно. Чӣ ба бас кардӣ? Канала фурӯхтам. Як-ду гап шид. Баъд ман гуфтам ки значит ман бас кунам бояд хубай. Чӣ гап шид? Як-ду темае шид ки мақсад круги пештара қатӣ буд, нофаҳмӣ шид. Хостам ки бас кунам блогериро. Ман гуфтам пони, значит дига дар кор нестам дар ҳамин соҳа. Барои ҳамин бас кардам. Круги пештара яъне рептиҷи? Рептиҷи якум кругам буд. Якум буд. Буд дуюм шид? Ки мо уҷада кор мекардем. Ҳамчун коргар будем. Ойлик мегирифтем? Конечно. Дуюмашда акай стаф, манучер, парвиз. Уҷа як команда будем, мо пеш мерафтем. Ӯ аякаво бениҳоят ма миннатдорам ки дар чӣ рӯзои пастӣ қатъим будан. Хулас ҳолате шид ки ма бояд канала мефурӯхтам, қарздор будам. Ки дахот вақти охир камтарак сис буд, ҷунбидан камтар сис шида буд. Агар ма канала намефурӯхтам, мумкин депрессияда мерафтам. Ки ҳар рӯз мисол ма якҷо меомум сума ма қарз гирифта будам. Ма фикр кардам ки аюдаш мебурам, но аюдаи қарза додан набуромадам. Атоқа канал доштам, гуфтам вая мефурӯшам. Реклама дар канали ютуб бисёр буд ё ки дар инстаграм? ютуб да бисёр буд. Ами коронавирус ҳамара ҷазир кард ки ҳам хеле проблемаи фурӯхтани канал дашид. Футболо маҳкам шид, граница маҳкам шид. мо роҳи даромаде ки меомад ай реклама беғарзи монетизатсия, авай чизо мо да недоступ нашид, гуфти гапо маҳкам шид. Баъд нашид хай хулос, бояд ма ҳар моҳ 1609 сомон мефурӯхтам. 12 рӯзи қарзам гузашта буд, монетизатсия чӣ хеле шида буд дар ҳамун коронавирус ки сари вақт сумаш намегузашт. Ози ина ма мисол канал ҳуй кунам, чанд қад подписчик кунам ки баъд бутонам ки буфурӯшам шад? Бизнес канал мегзарем. Хайм яке гуфта намешавад. ҳастай одаме ки мехоҳад ки канал пеш бибара, мехоҳад канал бихара. Канал бихара, ана мисол ягон контенти ба қувват дора, мехоҳад як бора канал бихараву контентҳои ба қувватша бизана, даромадиш биёя. ҳастай одаме ки мисол мехара 4000 ам боша, монетизатсияш гирон боша, мехара. Одаме ки дальше продвигат кардан метавона, қатъи ҳамон аудитория ки мисол мегира,
дальше про дигар када метона мехара фар надора ами 3000 боло боша монетизацияш гирион боша неки нафруше канал ма фурухтун пушаймон ака рости гап бо ҳолате да ма омадам гуфтагием да треки комменто да комменто менавистан коммент мисол мегуфтан канал фурушам хеле ба ма да треки комментоам гуфтум ки мақсад бародар да пасти бизани баъд мефаҳмӣ дарди мара мефаҳмӣ бениҳоят мушкил буду вақт да ман наметонистам дигар вихид надоштам барои ма кам не ма бисёр маълумот надорам дар бораи чиз камтарак мефаҳмонди масалан канала фурӯхт не масалан ма канал дорам ма и канала мефурӯшам лекин аму идеяву контенти ма мемона ё ки контентам мефурӯши ҳамаша мефурӯши ака вақте ки ӯ мехара якбора агар контентое ки дама ҳастан да уҷа удалит кунан ютуб фикриш да мерава мега ки значит канала дизидиян бе маҳкамаш кунем маҳкамаш мекунан ҷош да аяму сабаб вай контентоша пеш мебара баъд оста ая поён удалит кардан мегира лекин контенте ки ту дошти да вай мисол да уҷа худат контенти комментария дошти комменто ӯ да худат мемонад ту худат ақ дорӣ ки як канали дигар рӯй кунӣ уҷада бо пеш барӣ ва вайёра намепартоине ки аму формата бо пеш бурдан гирӣ аму контента аму контента ман контентоша нафурӯхтам ку мисол ту бародар канала мехарӣ метавонӣ ки дар аму барномаи комментҳои ма бишинӣ бигӯӣ салом ма нови мақсадам хеле пеш мебарам идеё айхидтан ҳамхе аст ягон кас ёрдам надод идео да ёрдам медодан мисол ма комментҳое ки мегирифтам бисёрша аксариятша айтаги комментҳо мегирифтам яхелша худам коммент мекардам ки мисол шух биёя зуд биёя худам коммент мекардам барномаи агар буд бо да тоқи тв пеш мебурдум барномаи агара агарам бисёрша худам менавистам бисёрша акаи стаф менавист ӯ барномаи агарай саршавиш агар сар мешава мисол агар ту ай ҳама бойтарин одам бошӣ баъд ӯ ҷавоб мета мисол бо ягон хеле дига ҳамаш агар хати сар мешава и хеле барнома буд чандин тай дига пранк мекардем да ӯ канал ягон чи фурӯшак буд бо як галат темаҳои дигаам буд ки пеш мебурдем хайна даходи хушрӯ биёра чӣ ба бас карди блогера нахостам дига рэп холӣ мондай мегӣ ки ҳаминҷа сахт биқапӣ пеш барӣ шояд баъди 2.5-3 сол пас бо блогерира сар кунам ё ки агар шавам сар мекунам агар не сар намекунам не ки ман фикр мекунам ҳамин репа хушрӯ биқапӣ конкретни биқапӣ темаҳои ҳархела кунӣ чизҳои хуб кунӣ пешкаши мардум кунӣ тамошо кунанд мешава ки ба як қуллаи баланд бирасӣ ман ҳам хеле план дорам ҳам хеле идея майда пеш мерам мебинам ку ахириш да чӣ гап мешава метавонӣ ҷавоб тӣ метавонӣ ҷавоб натӣ канала чанд сум да фурӯхтед 12,000 сомон раҳмат азиз ин канала тез фурӯхтан накун баъд не ки ҳар кас да айсари нав подписатсия намекунам 43 не ки диюм каналам буд фурӯхтумаш якимша нафурӯхтум якимшам хе да мансур нигматов додем гуфт ки ман контентҳои хуб пеш мебарам гуфтам майли шака сухан кардан баъд ман хостум ки ҳамон акадатимша чанд чизи мара ба кала гирифта буд гуфт бо ёрдамат метавон канали навта мекунӣ рафтани худат айрепти чӣ сабаб кора бас кардам мо да уҷа контрактник будем мисол видео мебурдем ай мо да кай дод ихдо сум медод ба хостум ки ҳамаша да канали худам бизгаронам чизое ки ман худам мекунам гуфтам хубиш да худам бикунам ба кора бас кардем худмон биромадем дар як навори дига гуфта будӣ ки москва концерт мерем рафтем не нарафтем сабаб акай доди худо гуфта набурд дигаро рафтан дигаро ҳам нарафтан ягон кас нарафт
Акай да дихто гуфт ки мерим ҷода батл ташкил мекунан, ҳам ки консерт метиҳем. Ҷода бояд батли ма ҳам мешид, ба батли як каси дига ҳам мешид. Гуфт мерим да унҷа батлуро мегзаронем, консерт метиҳем. Ки нашид рафтан? Моҳо ҳамаро ба умед кардем. Но ба наздикӣ мешава. Мерем бо. Гӯя рафте. ба фикри ту дӯстӣ ҳастай? Дӯстӣ чӣ хели дӯстӣ? Дӯст, одамои сектор? Умуман. Зиндагида. Зиндагида ҳастай, но дрини ребда нестай. Уҷада ҳастан бародарое ки оли истодагиам бечоро бесарпаноҳ мондагиам намедонанд чӣ кор кунанд. Агар не ҳар як талантое ҳастай ребда чизое мекунанд, мондиян. Одаме нест ки пешон бара. Блиц. Ма савол метум худи да чихе маъқулай. Фората кӯтоҳ ҷавоб де, фората не. Хоб, биё. Репери беҳтарини Тоҷикистон. Репери беҳтарини Тоҷикистон СУР Баха 84. Як кас. Як нафар. Фарқш нест солои 90, 2000, баъди 2010. Хулас ма да чанд ҷо иштагим гуфтагим ай пишти Баха 84 сар кардагим репа Баха 84 барои ман. Ба ки ва барои чӣ миннатдор ҳастӣ? Ҳам қадар дӯстое ки мара дастгирӣ кардан, ба чизе гузашта нагузашта, ба ҳам бародарои Тоқи ТВ, Реп ТГ, баъд командае ки ҳозир дорам, то ахира мерем, инами бародарода. Раҳмати хидмат мегӯм барое ки қадар мара дастгирӣ мекунанд. Ягон хато кунам, хатоҳома меган, барои нами миннатдорам аяваям. Чӣ ба ирӯзи қа серьёзнӣ? Серьёзни нестам. Тамом, раҳмат калом.